сохтмони бинои истиқоматии рӯдаки 142 ки яна ҳозир ҷида наворушуна дидеситон соли 2014 сол моҳи июн бо ҷдмм сохтмон инвест 2014 дар шахси роҳбарият Қаюмов Маъруф шартнома бастагӣ будем. дар шартнома ба итмом расонидани сохтмони ҳамин бино 24 моҳ муқаррар гардида буд. лекин мутаассифона Қаюмов Маъруф аз рӯи шартнома ягон шартномашона ва иҷро накарда истоданд. Ана ҳатто мебинедон ки дар ҷо ҳатто оли фундамента накардагиянд. Ино баъзе соҳибмулкҳо ҳозир иҷорапулиёшона надодесанд. соҳибмулки 6 моҳа маблағи иҷорапулия нагирифтагиянд, баъзешон 3 моҳа иҷорапулиё нагирифтагиянд. инами кае ки мо фақат занг мезадем Қаюмов Маъруф ба мегуфтанд ки ина баъди 1 ҳафта мешавад, баъди 2 ҳафта мешавад. Ина мардума сарсону саргардон кардагиянд. баъзе соҳибхонои вай ҳамин соҳибмулкҳое ки дар иҷора шиштагиянд соҳибхонашон аз хонашон берун кардесиянд. одамо сарсону саргардон намедонанд ки куҷо арзу шикоят кунанд. мо худи ҳукумат ба вай кардем, арзу шикоят кардем. дар ҷавоб мо ба нависонда ки хай ҳамаша ҳал мекунанд, лекин ягон чиз натиҷа надод. ба сабабе ки мо да иҷорапулӣ пардохт накарданд, мошине ки 20 000 сомон меистод, мо ҳамона соҳибхона мо гирифтагӣ 9 000 да ҳисоб карда гирифтагӣ. ман 4 квартира алиш кардам дар давоми ин 3 сол. ҳозир ман маҷбурам ки иҷорапулӣ мана ки ин таъмин намекунад, ман бешароит квартира барафта иҷора гирифта иштагиам. ман кӯдакои фарзанди набира дорам, мо бачаҳои майда кади сарсон мо иҷорапулиёмо таъмин не. имрӯз бетон 5 рӯз пас 10 рӯз пас мана ҳамин хеле аз уни мана 3 моҳ гузашта мекард. вай мо ба ваъда дод ки 1 сол 8 моҳ ба ман хонаи шумо месозам, шумо мебиёедон медароед. ман вақте ки пули квартира чанд бор занг задем надод, тиллое ки занам дошт тиллоро бурда дар 3 бор дар ламбад ман бурда монда 3 бор пул гирифта 3 моҳа пула ҳамин уже вай кардем. додем ваъда хай ҳозир зиндагӣ кардем. ман 3 моҳ ин моҳи меомадагӣ бо ман рӯзи 10 тамом мешад, 10 январ сурок тамом мешад. бо намедонем аз куҷо пул гирем. ҳайрон шуда гаштем да короче, намедонем чӣ кор кунем. айнан амин мана 1 сол зиёд фирем мекунад. аз моҳи октябри вай сол 1 солу 8 моҳ ба месозам буд. лекин насохт. афаҷон 1 солу 8 моҳ ба месозам. Маъруф ман дигар нигоҳ карда наметунам аз 1 солу 8 моҳ зиёд. апа насохтам пулату наметиҳам. ҳамин 1 солу 8 моҳ нашуда ман омадам квартира пулиша гардондам ва гуфтам пули мана те. ман як қисми пули хонама гирифтагӣ, як қисмаш мондагӣ. ақаллан ҳамуна те мегӯям, ҳамуна наметиҳад. $600 ам гуфтанд. набошад ин нотариус, ин договор, ин ҳамаш бекор будааста. шаҳр бедарвоза немегӯянд, лекин нигоҳ мекунам а ягон ҷо садо намебурад. ин доди мо ман намедонем ба куҷо мерасад, ба кӣ мерасад. ба ягон ҷо мо расида наметавонем. мо ҳама ҷо муроҷиат кардем.